ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи Саудо ТВ. Ирӯз 5 январи соли 2024 1000 рубл 119 сомона 50 дирам. ай ҳамаи шумо хоҳиш илтимос карда мешавад ки дар ҳамин навор лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен. агар шумо хоҳед ки ҳамин хонаҳое ки ҳамин бачаҳо рӯӣ мекунанд тезтар ба савдо бираванд, ҳамин навор дар лайк бизанен, навор паҳн мешава, ба фурӯш мераванд. агар дар шумо боз ҳам хона боша, мошини замина, квартиро боша, агар имо WhatsApp роишем мо дар навори баъда рекламаш мекунем, дар фурӯш меонем бачаҳо. имрӯза навор хонаҳо ҳастанд дар шаҳри Душанбе, шаҳри Бухтар, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Ҳисор ва дигар ҷойҳои Тоҷикистон, ноҳияи Данғара, ноҳияи Кушониён баъри шумо тамошо кунед. беҳад хонаҳо, квартираҳои арзон дар шаҳри Баъатам ҳастанд. качесвара баланд кунед. дар комментария нависен аз кадом маркаи хона, аз куҷо дар кораи мо пешниҳод мекунед, дар навори баъда эълон аз сар мекунед, тамошо кунед. мегзарем ба якум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 250 000 сум меган. ду комната, 2 сотих замин, масоат дорад бардор азиз. ҳамин состояния хона. адресош дар шаҳри Душанбе аз масҷиди Мавлоно ва маршруткаҳои 77, 39, 36 то ҳавлира мега қариб меравад. 200-250 метр масофа раҳай. хулоса ба такбаам мошино миен 200-250 метр пас хона да медорен. ҳавли иборат аз ду хонаи 9 ба 270. ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона хоб дорад. дар наздикии ҳамин хона мактаб, духтурхона, бозор, масҷид қарор дорад. касоне ки мехара ҳамин рақамҳои 931 да занг занен. варанти алиши нестай дар ноҳияи Шоҳмансур дар шаҳри Душанбе, масҷиди Мавлоно. бачако занг запирсен. мегзарем ба дуюм эълони ирӯза. ҳамин апамон мега ки ман хонахарам. ассалому алайкум мардуми хонафурӯш. ҳамин рақамҳои +7 977 WhatsApp ма ҳай меган. мега ман хона мехарам, ай тарафҳои корвон бошад, 4 сотих масоҳат замин боша мешава. ака мақсад хонаҳо барои зиндагӣ кардан тайёр боша ё ин ки квартира ҳам боша мешава. квартираи духонага нархаш то 200 000 бошад. ай 200 000 камтар боло ҳам боша, ман 200таша метам мега баъдан оҳиста оҳиста далша меспорем. касоне ки дора ҳамин апада занг зана. и апамон 3 та кӯдаки хурдсол дора, худаш дар Москва. мега 10 солаи кор мекунам, хона бояд бихарам, кӯдакҳои майда дорам, худам дар Москваем. касоне ки дорем бачако, ҳамин апада занг бизанен, хонаи шуморо мехара. агар ки надошта бошен, бихоҳем ки апа ба зудӣ хона бихара, навор вақте ки паҳн шава бачаҳо хона меёва, лайка бизанед, навор паҳн мешава. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Кушониён. нигоҳ кунем бачаҳо, навора бо диққат тамошо кунен, чизе ки мехонем гӯш кунен, баъд занг зада бихарен. нархаш 430 000 сомонӣ, ремонти фасон кардагай, қонуну қоидаш қатъӣ. агаро дорад. салхози сабзавот, деҳаи ҳаёти нав дар ноҳияи Кушониён. нархаш 430 000 сомон. хона аз 5 ҳуҷра, 6 сотих замин, масоат дорад. ҳоҷатхона, кухни, баня, аловхона, об, свет, пастаяни ҳастай мега бачако. дар наздикиш масҷид, мактаб, беморхона, аптека ва дигаро ҳастанд. хоб дар назди шоҳроҳи Леваканди, шаҳри Бухтар қарор дорад, ноҳияи Кушониён. боз муомилаи хубам мекунем гуфтанд. бачако бо диққат навора тамошо кунед. рақамҳои 938 WhatsApp дорад 900600 ё ки рақамҳои 977 рақамҳои дастия бачаҳо метавонед занг занед, аз номи канали Саудо ТВ бо шумода арзон ҳам мекунанд. кондитсионер дорад. хоб хона бо қонуну қоидаш ремонт кардагӣ, стули хӯрокхӯрӣ мондагӣ, ҳама тарафа хонаҳо ремонти замонавӣ дорад. инами телевизор дидасем падарка. занг занен, бардор азиз, маслиҳат кунед, бо арзон ҳам мешава. мегзарем ба чорум эълони ирӯза. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор
дар 10 этаж қарор дорад. як комната 47 метри квадратӣ. нархша мега 140,000 сум мегам. бо савдо мекунем. рақамҳои 900 WhatsApp дорад 358. занг занен маслиҳат кунен. дар наздикӣ мега пеши бозори Само қарор дорад. дар 10 этаж қарор дорад. ҳамин хона дом худаш 10 этажка қариб тамом шудагиай. хона дар 10 этаж 2 моҳ пас метонен ремонтона сар кунен. шумо да просто бардора коробка меспоран 140,000 да мегирен. худотон чӣ хел маъқулай ремонт мекунен бардор азиз. зиндагӣ кардан мегарден. занг зада маслиҳат кунен. мегзарем ба панҷум эълони рӯза. боз як дона хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон ёфтем. рӯӣ кардан. не ки нархаш қызиқи бадай бачаку. шартномавияи нархаш. занг мезанен, мақсад маслиҳат мекунен. дар ноҳияи Ёвон, деҳаи Деҳқонобод, кӯчаи Даштобод. нигоҳ кунед шеруи нар. 3 комната 5 сотих замин дорад. рақамҳои WhatsApp да занг занен. аз номи канали Савдо ТВ арзонтон мекунам. об дар ҳавлӣ. мағоза мактаб дар наздикӣ ҳаст. ҳозирашда 3 хонаш бо ремонти зур кардагӣ. ҳамом, ҳоҷатхона, оғил ҳамаш тайёрай. мағоза мактаб дар наздикишай. нархи шартномавӣ. худуш савдо кунам мега. касе ки мехара худаш савдо кунам. мақсад муомила мекунем. маъқул бошад агар омада хонара бихарен. ба номтон оформин мекунан, документ мекунан. марамат занг зада бигиренаш. шашм эълони рӯза бардор азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар. подписчикои Бохтарӣ дар ҳамҷа бошен. бинависен ки Савдо ТВ ба пеш. дар шаҳри Бохтар 240,000 сомон нархаш. 4 комната 4 сотих масоҳат дорад. ами хона не ки 4 сотих замин. хонаи фурӯшӣ дар наздикии аэропорти Қурғонтепа мега. ки дар шаҳри Бохтар аэропорти Қурғонтепа дастае. иборат аз 4 хона. бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. хоҳиш ай ҳамаи шумо беҳуда занг назанен. ҳамин бародармон мақсад хоҳиш кардан ки хонара сирош нефурӯшай. метавонед рақамҳои 919 занг занен. маслиҳат кунед бародар азиз. барои реклама кардан. агар шумо хона дошта бошед, замину, мошини, квартира бихоҳед ки ба зудӣ савдош кунед, ранги ҳамин бародаро метавонед дар имо WhatsApp рӯиш кунед. мо дар навори банда рекламаш мекунем. ҳаракат мекунед савдо да монда буфурӯша метавонед бародар азиз. мегзарем ба ҳафтум квартираҳои фурӯшӣ. квартираҳои фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода Регарда қарор дорад. нархаш 1 метри квадратӣ аз 330 то 350 доллар. пешпардохт метавонен 20 то 40% пешпардохт кунен. давомша оҳиста оҳиста аз 24 моҳ то 3 сола ипотекаи бефоиз биспорен бародар азиз. рақамҳои 959 20 занг задан маслиҳат кунен. шаҳри Турсунзода Регар, якум микрорайон, дар назди мактаби 86 боғчаи кӯдакона, поликлиникаи шаҳрии Д, литсеи стадиони марказӣ мебошад. хоб, лифт бе инвертор бачаҳо. мақсад ҳамин лифт бе свет ҳам кор мекунад. ин бародармон 4 та объект дорад. аи нархҳое ки 1 метри квадратӣ 330-350 доллар, аидам арзонам дора бачаҳо. рақамҳо да занг занед, маслиҳат кунед аз номи канали Савдо ТВ. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод 145,000 сомон мега. бо муомилаи созам дорад. 2 комната 5 сотих замин масоҳат. хонаи фурӯшӣ дар дараи Аловак, ноҳияи Файзобод, дараи Аловак меган. 2 комната, яке духонага, коридор, кухни, свет, гузарондагӣ, ҳама корошкати кардагӣ мега. краска абои мекунӣ, зиндагӣ карда мегардӣ. агар ки маъқул то набоша, ҳамин хелам зиндагӣ мекунем бачаҳо. худаш сафед кардагӣ пасон карда маслиҳат шидагӣ бо нарх мега. мақсад биен муомила мекунем. агар маъқултон боша, агар хонара меспорем, зиндагӣ карда бигардем бародар азиз. 2 комната 5 сотих замин. хоб, трезор часпондагӣ, хона боли мени ремонт кардагӣ. хоб, касе ки мехара бо худаш
проекти маъқулиш қатъи ремонт мекуна, зиндагӣ мекуна. мегзарем ба наҳум хонаи фурӯшӣ. боз квартираҳо равон кардан бародари азиз дар шаҳри Ваҳдат, райони ЖД станция, дом 12 этажа, дар наҳум этаж якто хона, якто духонагаи 90 метри квадрата, дар даҳум этаж дуто духонагаи 75 метри квадрата. нархҳои хонаҳои 1 метри квадратӣ $240. рақамҳои WhatsApp 559 занг занед аз номи Саудо ТВ канал. бачаҳо ҳами квартирада занг занед аз номи канали мо арзонтон мекунанд. тирезаҳои хона тарафи раҳа нигоҳ кардагӣ сохтмон айни ҳол дар ҳафтум ошёна қарор дорад, яъне зани рафтестаи боло ози хезондестанд. моҳи сентябри соли 2024 иҷозати ремонт дода мешавад. ба охири сол ами дом полни супорида мешавад. метонен амира бихарен, маслиҳат кунен кадомаш маъқула бигирен, ремонт карда зиндагӣ кунен бародари азиз. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. бачакҳое ки хоҳиш кардаен хона полни тайёр дар шаҳри Душанбе кадом цена боша мешава, ина меша ёфтем 630,000 сомонӣ. ремонти замонавӣ, полни хонара гил кардаган, метонен бихарен, зиндагӣ карда бигарден. деташка 4 комната, 2 сотих замин масоҳат, ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Фирдавсӣ, пушти обтои бозори Корвон, 2 этаж, 4 хона, 2 сотих замин масоҳат, 1 кухни, 1 вана, 2 ҳоҷатхона. хоб дорад подвал, ремонти заминавӣ, об свет доимӣ. касоне ки харидори қизиқ ҳастен, ҳамин рақамҳои 985 занг занед, маслиҳат кунед бародари азиз. ҳамин қарости маълумот оиди ҳамин хона мо шумода хондем, ӯ тарафша занг зада маслиҳат кунед. навода лайкотона бизанен, далши тамошо кунед бародаро. мегзарем ба 11ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, нархиш 300,000 сомон, 7 комната, 18 сотих замин дорад. мақсад касоне ки акавдодар ҳастен, мехоҳен ки хона кунен, амира бихарен, 7 комната, 18 сотихай, ака 3 акавдодар бошен, агар ҷидош мекунен 6 сотихи хонатона мебардан, зиндагӣ кардан мегардем бародари азиз. ма ҳамчун мақсад пешчони ма баъри шумо ҳамияй. дар кӯчаи Умари Хаём назди масҷид, мега 15 минут роҳ дорад то хона. кӯчаи Умари Хаём назди масҷид, 15 минута роҳ то хона. 7 хона, 5 хонаи калон, 2 дарун ба дарун, барои зимистонам ремонт кардагӣ тайёрай. средний кондитсионер дорад. хулас чизе ки дар сурат мебинен, бо ҳамаи чизу чораш фурӯхта мешавад. об свет дорад. ӯ тарафша занг зан маслиҳат кунед бародари азиз. оиди ҳамин хона, ҳамин қамалвод хоҳишай ҳаматон дар навор лайк бизанен, дар канал подписатсия кунен. ҳамин рақамҳои мо 931 имо WhatsApp дорад. агар дар шумо хона боша, мошини замини, квартира, чизе ки боша, рӯёш кунед бачаҳо. мо дар навори баъдан рекламаш мекунем, дар фурӯш мемонем, худохоҳ савдошон мекунем. шумо чизе ки хостен аз куҷои туристо мо пешниҳод кардем хона, замин, квартирора, и тарафиш кори шумо. лайка бизанен, ҳамин навор паҳн шава то навори баъдна. хай бародари